рӯзи 8 апрел якбора ҳарораташ баланд шуду бо ҳамин бистари беморхона гашт ва санаи 9 апрел дар шифохона ҳанӯз дар синни 24-солагӣ аз дунё даргузашт. осмон ҳам бе ту дилсард аст акаҷон. дилам хоҳад ҳама дардам ба дасти бод биспорам, ки танҳо бод ҳар ҷоист бедард аст акаҷон. маро гӯянд аз ғам хӯрданат акад намеояд. киро гӯям ки бингар ғусса номард аст акаҷон. хотира аз хоҳари марҳум азизова бибиҷон.